ҳар сол дар тоҷикистон садҳо сониҳа ё садамаи нақлиётӣ рух медиҳад ки дар пайи ин ҳодисаҳо даҳҳо нафар ҷони худро аз даст медиҳанд ва иддаe маҷрӯҳу маъюб мешаванд. бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилии тоҷикистон хабар додааст ки дар як ҳафтаи ахир даҳҳо ҳодисаи роҳу нақлиётро сабт кардааст ки дар ҳолатҳои ҷудогона аз 1 то 2 нафар дар ҳар ҳодиса ба ҳалокат расиданд. мақомот дар аксар маврид ронандагонро ба беэҳтиётӣ ва ноӯҳдабароӣ гумонбар мекунанд. худи ронандагон мегӯянд ки мушкил техникӣ аст ва роҳҳо душворгузар. сабаб чист ва гунаҳгор кист? Ба ин ва дигар суолҳо ҳоло аз ронандагон ва мусофирон посух мегирем. метарсед аз ҳисоби ки ҳамин имрӯзҳо нахонда бештар чӣ мегӯянд ронандаҳои нахонда бисёр шудагиянд. ҳамин ҳисоба бисёр дар ҳамин кӯчаҳои шаҳри Душанбе гаштан рости рӯз ба рӯз хатар бисёр эҷод шудааст. аз ҳисоби бисёр ҷавоное ки мисол онҳо донишҷӯ ҳастанд, баъзешон мебуранд аллакай соҳиби мошин ронандагӣ мекунанд. аллакай онҳо чӣ таҷриба доранд? ӯ парвои ҳаёт надоранд, алан ҷони одамон надоранд. И пешеход виноват, не смотрит, в телефон смотрит, и водитель газует, тоже не смотрит. Ну, машин много, дороги узкие все равно. Ну, расширять тоже не получается, город расширяет, места мало. А машин сильно много. Ман бисёр тарсончакам охир. Ман мегум шонаки вай остатар барочки ҳози мошин бисёр дар сари раҳ охир. Бисёраш лекин ҳо дар ҳақиқатан тез аз такси дида маршрутко ҳози тез ҳай мекунанд. Ки одам бигиран ӯ гуфта ҳами хел вай мекунанд. Хе такси да действительно авария бисёр шудестаю. Ман хели. Ба фикратон чӣ бояд кунанд ки ҳамин мушкил ҳал шавад? ҷаримашона боло баранд ё ки ин чӣ танзим кунанд? Бечораи ҷаримашона боло баранд. Худи таксисто мегӯянд ки ҳамиқадар кор мекунем ними сума манамон вайба меспоранд. Хеле бо ҷаримашона боло кунанд камуман ман намефаҳмам. ягон майда сахай намекунад. ӯ одаме ки сахай мекунад паҷон вай айрӯи инсоф ҳам ай намекунад паҷон. мушкил чи аст ки садама бисёр мешавад? мушкил ҳисоби ки чиз ронандаҳои нохонда. пример ма стажи корим 2013 ҳастае ки правара мехарану неки намедонам правилара ки дарогара чӣ хеле ҳай кунанда мисол. ба фикратон чӣ роҳи ҳал шуда метавонад пешгирӣ аз садамаҳои нақлиётӣ? фарзандоро хушрӯ тарбия додам. мусофирро оё мегузаранд светофор зелен бадами авария мешавад. айрӯи бетартибӣ ай мекунанд, як хелеш гуфти гапҳо наметавонанд ҳай кардан, на шофёранд. барои ҳамон ронандаҳо ай ҳамат хоҳиш ки эҳтиёт кунед, остаи кунед, худтона нигоҳ кунед. сокино чӣ? сокинон акин пешиходам савзам бошам мегзаранд мераванд апа. зимнан дар соли гузаштаи 2022 1100 ҳодисаи роҳу нақлиёт ба қайд гирифта шудааст ки дар пайи он 416 нафар ҷони худро аз даст доданд. Сарвинози Рӯҳулло, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе.